курси имрӯза рубл ба тоҷикӣ 2845 рубл мешавад 350 сомони тоҷикӣ. яъне ки имрӯз ҳами сайт 350 сомона вивод мекунем. ҳисобе ки курси рубл пастай барои ҳами 350 сомон мешавад. представить кунем ки агар ки ҳами курси ҳозира ранги пешина мебуд, нигоҳ кунем ки чанд қа мешид. салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз полни абзор видео дар бораи сайти вебкоин мешавад ки нишон тунетам через карта чӣ хеле депозит мекунем ё ки через пер кашлок чӣ хеле депозит мекунем ва через киви кашлок мо чӣ хеле депозит мекунем. кадоме ки дар канал подписаться карда нест, ҳатман подписаться кунед ва как всегда ссилкаи телеграм канали ман дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад. ва сразу мегзарем ба сайти вебкоин. ва гуфтесам ки полни абзор видео дар бораи ҳамин сайти вебкоин меравад. сайти вебкоин 4 сол кор карда будак, мо 5 моҳи охирша успед карда будем, кор карда будем ва хела плюс рафтаги будем. аллакай бо ҳамин сайт бо старт шудаги бо далши кор кардан мегирем. дар сайт уже 219 000 одам регистратсия карда, дар сайт 30 миллион рубл депозит шудаги ва сайт 7 миллион рубл платит карда. дар поён статистикаш нигоҳ кунед, онлайн сраза нишон мета кадоме ки вивод мекунем ки кадоме ки папалин мекунем. барои регистратсия кардан дар ҷа регистратсия навишта шудааст. ба регистратсия медароем ва дар якумо эмейлмона мемонем, дар дием номона менависем, дар сеюм фамилиямона, дар чорум панҷум як парола интихоб мекунем. тамом. баъд дар поён дар картинка кода ки мондаем регистратсия мекунем. вақте ки регистратсия кардем сразу ба хеле якошка меғалтем. мо аллакай дар ин сайт уже давно кор кардем ва кадомиян кор кардем ва плоша вивод кардем. барои мо намедонам чанд қа бонус метан ки хеле дар баланси мо хеле монето ҷамъ шудан мегира. 100 монет 1 рубл. вақте ки агар шумо дар омаден дар поён баъд нигоҳ кунед, ҷоида ки таймер рафтеса дар ма 55 минут навистагиа. ҳаминҷа да вақте ки баъд дар омаден амира бояд 24 соат пас гирён кунем. 24 соат пас медароем запустит навистаги. запустит чӣ мекунем? тамом. майнингтон ҳамин хел монет ҷамъ карда мета. бо дар ҷа бо аксия рафтеса. барои пополнить кардан бо 30% дига падаркатон метан. и хеле аксия редка мешава. агар кадоме ки успед куна бо метона ки депозит куна бо 30% дига дар балансшон бонус метан. ва чӣ хеле гуфтам дар балансмон монет ҷамъ шудан мегира ва барое ки агар ки мо бихоҳем пулоро вивод кунем, аввал бояд ки мо монетамона обменят кунем. обменят на рубли мекунем. я бор дига обменят на рубли мекунем ва баланси мо шудак 2873 рубл. баъд дар боло нигоҳ кунем получить скор за ваших друзей нависаги. вақте ки шумо дар омаден дар ҳаминҷа запустите телеграм бот навистаги. шумо ба ҳамун силка медороен, телеграм бота запустит мекунен. тамом. шумо метонед ки дига ами сайта надороен через телеграм бот шумо балансона дида метонем дар балансон чанд қа монет ҷамъ шудагиа. кай ки форатон баъд метонед ки ами сайт дар омада пулотона бигирен. агар ки бо шумо дар телеграм ботшона подписатсия кардем, яъне ки телеграм ботшона запустит кардем, бо падарка дар скорсон бонус метан. барои депозит кардан увеличить скорость нависаги ба ин медароем ва минималка дар ин сайт депозит кардан 300 рубл. то дар сайт агар як бор депозит накунӣ, ай сайт пул гирифта наметонӣ. як бор депозит мекунӣ, дальши жид мекунӣ, мегарди оплатит мекунем. ва агар кадоме ки через сбербанки фораш дар инҷа виза нависаги, ба виза медароем, нажмите оплатит мекунем ва барои мо ҳам хеле номери карта додагиан. мо ҳамин номери картаро копировать мекунем, ба ҳамун сбербанк дорем, чизе дорем надорем, ба он медароем, дар ҳамин номери карта перевод мекунем. уҷа да то қадар карта перевод мекунем, хеле сбербанк накунем. перевод на карти нависаги, перевод на карти медароем, ҳамин номери картаро мемонем, 300 рубл мемонем. тамом. перевод мекунем, ба сайт медароем, худаш пул дар баланси сайтмон мегзара. ай 300 рубл зиёд депозит намекунем. агар ки шумо 300 рубл мондагием, бояд ки 300 ровна депозит кунем. хе 301 агар депозит кунем намегзара. агар ки через киви кашлок маъқултон боша, ба фри касса медароем, оплатит мекунем ва дар ин ҷаҳан ҳастам киви кашлока сбербанка мираем, мастеркарда киви кашлока интихоб мекунем, оплатит мекунем ва барои мо хеле номери карта метамо. номери картаро копировать мекунем, ба киви кашлок медароем. аҳамият битем ки киви кашлока дар омадем, перевод на карти нависаги, перевод на карти дароен бо якум будагиш, бо перевод на карти ушан медароем. ҳамин номери картаро мемонем, 300 рубл мемонем, оплатит мекунем. вақте ки оплатит кардем, баъд обратно ба сайт медароем, дар поин оплатил нависаги, оплатил мекунем. тамом. пул автоматически дар баланси сайтмон мегзара. ҳатман перевод на карти дароен, хеле перевод на киви кашлок не, ҳамун киви кашлоки дар омадем, перевод на карти нависаги. агар ки хитон ҳамҷара хушрӯ бинен ё ки агар кадомеро ки фора ки через пер кашлок депозит куна,
ҳама медонад ки дар пр кашлок поёнда обменят нависага. Агар дар баланси шумо рубл боша ёки доллар боша, метавонед ки пултона ба Tron TRX обменят кунед дар ҳамун дуруни пр кашлок. баъд дар оин депозит кунед 300 рублаш 45 Tron мешава. Tron-а интихоб мекунем ва я бор дига оплатид мекунем ва дар боло нигоҳ кунем сума Tron нависага 45 Tron ҳамин қадари дига капекш мешава. мо амуро копировать мекунем. баъд адресе ки Tron кашлок барои мо додагиян мо амиран копировать мекунем. пр кашлока через браузер медароем, через Chrome. агар кадоме ки буфаҳмад через аму Chrome, через браузер осона. вақте ки дар омадем мо дар балансмон дар пр кашлокмон Tron дошта бошем, переводиш мекунем. дар боло ҳамун номери копироваткарагии Tron-мона мемонем ва дар поёне ки адреси ки бояд мо перевод кунем ҳамин адреси копироваткарагимона мемонем. вақте ки дар ҳамин адреси Tron кашлок мо пулмона партофтем, обратно ба сайт медароем, камтар ждат мекунем, тамом. пул дар баланси сайтмон дабавид мешава. ва ҳамин тавр ки мо метавонем через пр кашлокам депозит кунем. иҷода аксияш редка пайдо мешавад. қариб ки 13 соати дигаш мондагӣ. агар ки ай 3000 рубл депозит кунем 15% дига дар балансмон мегзара. агар ки ай 5000 депозит кунем 20% дар балансмон мегзара. чихеле ки гуфтам, агар ки мо депозит кунем скорсмон баланд мешава, монетамон дар боло ҷамъ шудан мегира. 100 монет 1 рубля обменят дар рубли мекунем, пул дар баланси асосимон меяд. барои пула гирифтан заказат выплату медароем. бачаҳо изона мекашем, медорем дар ҳамин сайт кор мекунем. агар кадоми ракфора депозити баланд кунам, ма бо мегӯм ки ҳамин сайти вебкоина изона кашида медароем, кор мекунем. барои ҳаста одамое ки изо мекашанд, регистратсия мекунанд, баъд мебуроянд мераванд, намедонанд ки чӣ кор кунанд. пр-ра интихоб мекунем. дар пр кашлок ай 2 рубля ва дар киви кашлок ай 10 рубл метавонед ки пултона озод бигирен. автоматически пул мегзарад дар ин сайтҳо. ман мегирам дар пр кашлок. барои ма пр кашлокка интихоб мекунам. дар боло номери пр кашлокмона мемонем. вақте ки номери пр кашлокмона мондем, заказат выплату мекунем ва тамом 2873 рубле ки мо заказ кардем автоматически дар пр кашлоки мо гузашт ва медароем мебинем. ва 2873 рубле ки мо заказ кардем, ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 2845 рубл. сайти иншияге сайт долга кор мекуна, бо мо якумш даромадием. агар ки бо сайт 4 соли дига агар кор куна, бовар кунед ҳама ништияги баъд плюс мерава. барое ки пештар 4 сол кор кардаги бад маҳкам шуда буд, бо нав ҳуи шудагие. ягон майда изона мекашем, ай бари боло мегзарем, дар ҳамин сайт даромада кор мекунем. силкаи сайт дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.